бозиҳои даври дуюми чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ оид ба футзал байни бонувон сурат гирифтанд. дар рӯзи дуюм аввалин шуда тимҳои миллии футзали духтаронаи қирғизистон ва ӯзбекистон озими майдон гардиданд. бозӣ бо пирӯзии бузурги футзалбозони ӯзбекистонӣ ба анҷом расид. дар ин дидор хубони футболбози ӯзбекистонӣ ба дарвозаи ҳамтоёни худ аз қирғизистон 11 голи беҷавоб заданд. футзалбозони мунтахаби ӯзбекистон аз дақиқаҳои аввали бозӣ пешсаф шуданд. ҳисоб дар дақиқаи шашум кушода шуд. муаллифи гол Мафтуна Шоимова гардид. баъд аз 2 дақиқа Мадина Ҳикматова бартарии дастаашро дучанд кард. дар охири қисмати аввали вохӯрӣ Нозимахон Эргашева ва Нилуфар Қудратова муаллифи голҳои навбатии мунтахабашон гардиданд. дар нимаи дуюми бозӣ қисмати муҳофизати мунтахаби қирғизистон аз нимаи аввал дида заифтар бозӣ кард ва аз ин имконият рақиб самаранок истифода кард. дар ин миён Мафтуна Шоимова муаллифи дубл гардид. дери нагузашта Дилдора Эргашева низ тӯбро ба дарвозаи ҳарифон равона сохт. дар дақиқаи 18-уми вохӯрӣ Мафтуна Шоимова бо як зарбаи дақиқ бозам ҳисобро тағйир доду ҳамин тавр хетрикро дар номи худ муҳр зад. дар идомаи бозӣ Эъзоза Шарифова ва Дилдора Эргашова боз бо зарбаҳои худ хатти дарвозаи мунтахаби футзали бонувони қирғизистонро рахна сохта, бадин тартиб мунтахаби ӯзбекистон бар тими миллии қирғизистон бо ҳисоби калони 11-0 ғалаба карда аввалин пирӯзии худро дар мусобиқаи кафа ба даст овард. ёдовар мешавем ки тими миллии футзали занонаи ӯзбекистон дар даври аввал аз Эрон шикаст хӯрда буд. дар рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ мунтахаби футзали бонувони тоҷикистон бо ҳамтоёни худ аз Эрон майдондорӣ карданд. тими миллии футзали занонаи Эрон яке аз беҳтарин дастаҳои мунтахаб дар минтақа маҳсуб мешавад ва дар ин вохӯрӣ низ яке аз муддаёни асосӣ барои пирӯзӣ гуфта мешуд. ҳамин буд ки дар дақиқаи шашуми рақобат футзалбозбонувони эронӣ бо талоши Фотима Попӣ аввалин голи худро ба самар расониданд. дар фурсату фосилаи 2 дақиқа мунтахаби тоҷикистон ба дарвозааш 2 гол сар дод. маротибаи дуюм аз ҳайати тими миллии футзали занонаи Эрон Фаришта Хусравӣ голзанӣ кард. дар дақиқаи 9-уми рақобат Фаришта Каримӣ низ аз ҳайати дастаи мунтахаби футзали занонаи Эрон муаллифи гол гашт. дар дақиқаи 16-уми рақобат баъд аз зарбаи Маҳша Алимададӣ ҳисоб боз тағйир ёфт. дар поёни нимаи аввали нерӯсанҷӣ бозингари мунтахаби футзали Тоҷикистон Нисо Абдуллоева бидуни интизор тӯбро ба дарвозаи хеш ворид карду худ голро ба қайд гирифт. ҳамин тавр нимаи аввали бозӣ миёни мунтахабҳои футзали занонаи Тоҷикистон ва Эрон бо ҳисоби 5-0 ба суди футзалбозбонувони эронӣ хатм шуд. дар нимаи дуюми нерӯсанҷӣ низ бозингарони мунтахаби футзали занонаи Эрон ҳуҷумҳои худро бозам бештар намуда ба задани голҳои зиёд мушарраф шуданд. футболбозбонувони эронӣ ба монанди Соро Ширбегӣ, Саҳар Попӣ, Фаришта Каримӣ ва Фаришта Хусравӣ ба задани боз 2 голии дигар мушарраф шуда ин футзалбозон дар ҷараёни вохӯрӣ дублро дар номи худ муҳр заданд ва дар маҷмӯъ мунтахаби футзали занонаи Эрон бо ҳисоби бузурги 12-0 бар тими миллии футзали занонаи Тоҷикистон ғолиб омад. ҳамакнун дар даври сеюми рақобатҳои мусобиқаи Кафа 2022 мунтахаби футзали занонаи Тоҷикистон бо ҳамтоёни худ аз Ӯзбекистон ба майдон хоҳанд баромад.